Салом алейкум дома подписчикои канали Абдуллотиҷи хубест ҳозир бародаронам боша одамое ки видеои моро ждат мекунед бахшиш ки тичена 4 рӯз шуд мо видео напардохтем дар ҳамин канал в общем медонед чӣ гап шид ҳамин рейсои Ӯзбекистона бисёр рейсоша отменид кардан баъзе одамо фикр карданд ки мо мошенникем мақсад ай 21 то 23 баъзеош фаҳмидан баъзеош нафаҳмиданд ки ай ҳамин аэропорт Дамадед ва рейсои Самарқанд рейсои Ташкент отменид карданд сабабаш мо ҳам пурсидем то одамое ки медонанд пурсидем маълум нест ай дига аэропорту пайдест айвону то Самарқанд ё ки ай дига аэропорту мақсад ҳамо авиакастоие ки мо мепурсем то 23 ҳам Ташкент ҳам Самарқанда отменид карданд рейсош отменид шуд ва шахсое буданд мақсад билетшон гирифта будем ва зуратшон кардем аю одамо агар видеомуна тамошо кунад як бор дига бахшиш айно мехидам мепурсам ва пешай ҳама хостем ки баъди 23 ҳастай ҳамаи рейсо 100% дар карантин мақсад баъзеҳо фикр кунанд ки ҳамаи рейсоро маҳкам кардагиам не бародаронам ҳама рейсо парвоз кардем душанбе ҳаррӯза парвоз мекунад шумо фикр мекунед ки мо мақсад рейс душанберо реклама мекунем не бародаронам чизе ки ҳастем мо фақат нарх навои билета дар шумо мерасонем кадомед ки дар раи дур боше айдаст мумия мақсад мегӯем тона ки билетотона бигирем рӯзи аэропорт рӯзи рафтанатон ход электрони мегзарем ход хоҳем мақсад роҳитон мекунем иш ягон проблема нест ва нарх навои душанбера пурсидем барои ҳамин рӯз соатҳои нехта сар мешавад 11:45 11:50 парвозаш касай 88 айдируби хидр омаде дасти рост ҳамин рӯзда 23200 Москва душанбе ва пагата 20200 яъне ки мақсад баъди ид пеша ид чӣ хеле ки дар видеои пешинам гуфта будам 28500 қиматтар баъози арзонтар шуда баъди ид чидай барои ҳамин рӯза 23200 барои пагаҳингина 20200 рубл ва ҳама арзонаш 27 числода ки 20200 рубл нем хеле гап хабар аэропорт дихтирспориша медоне ки ду тарафи аэропорт ай любой выходиш дур омаде ду тарафи аэропорт бире ҷои дихтирспоришай мақсад сайти лабарҳӣ медбироед даниётона дабавид мекунед карта қати платин мекунед дичена 2 саата тайёр мешава агар билета дига ҷорам харида боше 3 саат расчоти дихтиртона бигиред 3 саат пешаи регистратсия расчотона бигиред биёе успед мекунед ва инем хеле гап хабар аэропорта ҳама тенҷа мерем далши билетои Ӯзбекистон ягон бародармон бошам мебинем бо далши видеоро тамошо кунед бародаронам боше ҳаматон бародаронам мини яка салихар харидагия салом алейкум акаҷон акаҷонам билета ай киҷо ба киҷо хариди вообще ман мира нафаҳмидам ай хуҷан то калогара 6000 сомонию ай иҷа 10000 рубл салихар мери акаҷонам мақсад ҳамин билета ай киҷо хариди барое ки бисёриҳошон мепурсанд ки дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан билета ай киҷо биёед ба ҳар ҳол хабардор шаванд хубтара яка аз ноҳияи восе махаридам ай ноҳияи восе значит ҳамаи авиакасо мефурӯшанд доступ доранд ака баъд акаҷон ҳамин дихтирша дар Тоҷикистон бисёриҳо мепурсанд дар киҷо супурди ака дар ҳамун ҷои асосиш ки министерство короче ҳамун чи баъниса чизи калон баънисад акаҷон Тоҷикистон мони хели чанд сум супурди ака 120 сомон дихтир супурди ҳамин аэропорти душанбе худаш ҷои дихтир супурди дора акаҷон дора мақсад метавонам успед кунам примерно намедони ки чанд ка вақта мегирад шутоби ки одамое ки миён расчотшона бигиранд ака ним саата чӣ ба иҷада ки 2 саата тайёр мешуда иҷада ним саата ё ки мақсад ним саат регистратсия шаи баъд 2 саат тайёр мешава баъд ҳамин имин ҳамин подписчикои ма дар ягон сухан намекунӣ ки мақсад ҳамин аэропорт даем арӯза хайр подписатсия кунен бачаҳои ғариба худаш мара ай Тоҷикистон дидаги ака ман пасари канали худам тамошо гап нест акаҷон беҳтарина шумодам роҳи сафед иншалло бо раҳ кишидӣ хай номрома дар ҳар як видеом дар қитъаи комментария мемонам алоқа мекунӣ ҳама мардуми ғариб да аллоҳ сабр диҳа зангириш рава зангира хонасозиш хонасоша соза мошингирош мошиниша бигира боше салом алейкум ако алейкум ассалом субе тенҷа ако шукрона ки киҷо парвоз дора иншалло ҳарчи иншалло ки вегаи соати
18 регистрация сар мешавад. 18 регистрация аэропорт амадед ва қаршиам. Да. Ва бародаронум, ами як чи пурсум ки билетотон якҷо харди яка? Билетора инами тах каса инами тах дорем. Ҳамин рӯз омаде барои ҳамин рӯз харди? Чанд сум харди якаҷон? 8000. 8000 ай кадом каса ака? Бари каса 88. Бари каса 90 агар значит барои ки 88 душанбера арзон мешушад 90 Ӯзбекистон арзонтар мешушад ами аэропорт худаш хақиқ майдага иншаллоҳ ютубда духтарша хай 2 саата тайёр шуд бурда ягон проблема ягон қинди надора ба ҳазур биёяна ҳамҷо бачаҳоям ҳастан бо ёрдам метиҳан ва подписчикомда чӣ гуфтани акаҷону подписчиком гуфтанем ки лайка бизананд лайка шатақати мақсад ҳаминҷа даем бисёриҳош фикр мекунам қадр нестем мақсад каломи акабу бир лайка бар мошин биза гап неста ва даво видеом гуфтим нагуфтим ки внутренинда духтар дар кор нест одамое ки да ҳамин растиян метавонанд дар клиникҳое ки территорияшонда бошад биспоранд мешавад 72 саат вақт дорад то тичене ҳам вақта мақсад парвоз кунанд акаҷон ва ваксинатсия дошта бошад варақаш бошад духтар дар кор нестай ҳамира мегем бода комментария менавистанд ки ваксинатсия дорем духтар дар кор нестанд ҳама ғарибода сабр аллоҳ сабр бута боше акаҷонум ай ки ҷои ака ай фархор иншаллоҳ хабаргирӣ меем акаҷон ҳама ғарибо чота ибзо кашдести худод ака ҳама ғарибо иншаллоҳ ба пеш фақат иншаллоҳ дастгирӣ кина ака абдуллора иншаллоҳ ален подписчикоме немира жда доран чӣ меги ака худо 100% ҳама рафтесем тинҷа ҳама 100% далчи ба мошин хам мери ҳаррӯза одамо рафтестиям ҳам подписчиком ягон чӣ бугу саломат бошам подписчикоте мо худмонам подписчикои хурд будем не рафтесем гап нест дастгирӣ кина ака абдуллора гап нест ҳаматонда роҳи сафед бародаронум бошед салом алайкум акаҷонум ваалайкум ассалом акаҷонум айки ҷои душанбеи аввала ман аноҳи масчоҳ тоҷикистон а тоҷикистон бале акаҷонум билети ки ҷо харидаги иншаллоҳ ташкенбе харидем билет 8500 8500 кай ай ки ҷо хариди ака чӣ то гум интернет интернет хариди мақсад ҳамун барои ҳама одамо бигем ки интернет ҳам мешава и ягон ҷо ҳама одамое ки мефаҳманд агар хатогирам кунам ку хатогирам кунан ҳамиҷа уралск компания бошад ки ҳам компания самолётш 500 ё 1000 рублда ҳамро исправит мекунам метавонанд ки беташвиш ҳамун чизда алиш кунам мора мақсад ай билет гирифтан ай чи чем маюда хучон бихаран хубтарай акадомиш дайраи дур бошам мегирем шона ва уралск компания рейстон ҳоли да табло буромадага ё не акаҷонум ҳоли набуромада ҳоли набуромада соати чанде полётуш соати 23:00 регистратсия хай иншаллоҳ ки ҳоли таблода мебирояд хай аки через ӯзбекистон ҳоли ташкент гирифтагия наздиктар ай лелобода акаҷонум шумо через лелобод мере ё через регар ака не ман аз тошкент то фотиҳобод ноҳи масчоҳ мерам 100% акаҷонум хай духтарспоришам ягон ҷои қиндӣ надорад 2 саата тайёр шуд ё ки территория хитон да споридиак не дар ҳамин ҷо споридам дар 2 саат тайёр шуд ягон ҷои қиндӣ надорад нашуд проверкаш чӣ хела акаҷону документ чӣ хела пеш проверка мекунам вақте ки ҳозир иши проверка нест ҳозир проверка нест аз худи одам вобаста гап нест акаҷону ҳамин подписчикои канали абдуллотиҷи ё ки дигар чӣ гуфтани мақсад ки бегум ки лайку подписка монед гап нест акаҷонум ба ҳар ҳол номерои дастӣ ма метавонед чо ягон хизмат чиз бор зиёд мешава ё ки дар вақти регистратсия аз шумо як илтимос ки лайк монед лайк абдулло теҷива гап нест акаҷонум беҳтарин инсон акаҷонум роҳи сафед чимода салом алайкум акаҷонум салом алайкум дар аэропорту ягон ҷо иншаллоҳ ки парвоз дорӣ ака душанбе парвоз дорӣ акаҷонум билета чанд қай ки ҷо хариди ака билета 23000 ҳамин каса 88 ё ки территорияи худод ака чанд қа пеш ҳамин рӯз омади ҳамин рӯз хариди акаҷон ду рӯз пеш хай ба ҳар ҳол арзонтара барои ки ҳолатҳое мешавад 24800 нормали ака духтарша дар ҳамин аэропорт спордиам чанд қадар тайёр шуд акаҷонум тайёр мешавам баъди 2 саат аст кода ягон ҷои қиндӣ надорам мақсад мардумам биёя
به تشویش میتونه که بسپره و شناسا تا یا که پادیستکار مده یکان چی گفتن نیستی اکا گفتانم گیرم این اکا دا فقط لایک زدم گیرم گام نیسته اکا و یا چی دیگه گفتنیم که مقصد کدام که دختر نداره 3 ساعت پیش رجیستراسیونش راست چوچه بگیره همتون باشه کدامی که لایک پادکست کنه همتون میندارون خیلی یکان چی دیگه بگم که همی بجم اومده کانالا چی بگم که فقط دستگیری کنم براتانا گام نیسته اکا جونم ما خمجه گام نیست باشه اکا و اکو خوارو دادره و پیش همه میخواستم یک چی دیگه را برسانم که بسیاریاتون زنگ میزنه میپرسه میگن که مقصد همین ازبکستان توپ 23 ما همه رئیساش ادمینیت کردگیان نه ما را برای همه اومدن که انیس کنیم شده بگی شما تشویش نکشه رئیسای سمرقند رگولار نی رئیساش ایرپورت آمده و ما دیگه ایرپورت هم پرواز کرده است چارتریش رئیسای هوایی یا که دیگه رئیساش خیلی میشوی خیلی حالت وقتی که ایرس ادمینیشن بلیتون وزارت بنویشه میشوی یا که میتونه که اویاکاستاتونا بگن که در دیگر ریس بنویستونا اتاک دیگراش 100% پرواز کرده استیان کدام کانال ما را تماشا میکنه پادکست لایک شده قدم دهانش بزنم میندار میشم ایده گذشته قطعی باشه همتون